дар мавриди рӯзи таваллуди Раҳмонов навиштагиянд. Зодрӯзи Раҳмонов мардум аз Кӯлоб аз 6та яъне ки минтақааш навиштагиянд, аз маркази шаҳранд. Албатта мегӯяд мардум ба зурии 300 сомонӣ ҷамъ доранд аз ҳар ҷо, ки рӯзи 5 октябр пешвои миллат Кӯлоб меомадааст. Барои денраждени Раҳмонов 300 сомонӣ ҷамъ доранд. Раҳмонов ношукрӣ хитам хатиям денражденитам. Ин мардум пул надорад ки барои тура пул ҷамъ кунад. Ба ҳамун хотир ин мардума барои чӣ хел зулм дорӣ? Яъне ки 300 сомонӣ ҷамъ кардан аз мардуми Кӯлоб барои ки ту рӯзи 5 октябр денражденӣ дорӣ. Денраждени ту, ай денраждени ту барои ин миллат чӣ фоидаай? Хай таваллуд шуда рӯзи бадбахти ин миллатай. Рӯзи 5 октябр бояд рӯзи мотами миллӣ аслан эълон шавад, ки барои чӣ бо ҳамун рӯз гирифтааст рӯзи иди забона, ки дар он рӯз миллат заҳмат кашидааст барои ин забон ва ин худозада омадагие бо форсира ай қонуни асосӣ бировардагие, дар ҷош ҳамин тоҷикиро фақат мондагие. Дидед, ки ҳамаи одам дар рӯзи таваллудаш 5 октябр гирифтан ҳамун иди забон, ки 23 июн буд, гирифтан дар 5 октябр овардан харош доданд. Ин далолат ба чӣ мекунад? Далолат бар чоплусӣ, далолат бар ҳамоқат. Ва боз хестан изҳорам карда рӯзи 5 октябра барои ин ки Раҳмонов Кӯлоб мерафтааст, ай мардум 300 сомонӣ ҷамъ доранд. Озода мардума зулм накунӣ барои таваллуди отат. О худо отата бизана охир ба ин зулмое ки мардума кардисти охир. Он нахо 300 сомон ай ҳар як мардуми Кӯлоб натешон мардуми Кӯлоб 300 сомон. Валлоҳи қасам ҳаром ай барои Раҳмонов 3 сомонӣ додан. 300 сомонӣ барои Раҳмонов пул метӣ? Барое ки бачаҳотона Россия рӯй кард, шавҳаротона Россия рӯй кард, шавҳаротона зиндонӣ кард, иқа проблематон кард, бояд бо барои Раҳмонов 300 сомонӣ бите, ки Раҳмонов денражденӣ дора, яке денраждени Раҳмонов безеб мегзара. Барои ҳамин қадр 300 сомонӣ бояд шумо Раҳмонова битен. И дар кадом яъне ки ақл дар кадом мантиқ туғрӣ мегирад ин амалкардҳои шумо? Ягон ҷо туғрӣ намегирад ба ин амалҳое ки шумо анҷом додаистед. Ба ҳамун хотир ҳушёр бошед.